Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ин видеои ман видеои такрорие. Бо видео кардам ки ба ҳамун блогерое ки барои инами ягон одам айраҳм меқапен, мегӯян ами кӯмакда муҳтоҷай, ёрдам киден гарданатон ини хеле мекунен ку, ини хеле мекунен, ёки ини хеле хам мекунен, ёки хитон ҳарфи г меистен ку, мегӯян одам кӯмакда муҳтоҷай. Чида на самом деле дар ҳақиқат ина видеоро ҳама дидан. Дар ваҳдат сел омадаги одаморо хонаҳошон ашто рафтага. Ман намегӯм ки шумо давай одамо гов харен барен тиен, ягон мошинои Кадиллак, Lexus барен не. Чида дастгирӣ намекунен. Одамое ки барои Туркия цимент ман ба чашмон дидум, цимент ахи қопчаш кати бор карден да камазо, страпилора бор карден. кӯмак ба бародарони мусулмон гуфтену роӣ карден. Бародарои Садовод, бародарои Люблино, Екатеринбург, ёки шумо худтона просто нишон доден ки шумо хеле як одамои хубен, беҳтаринед. ёки шумо тоҷикое ки дар ваҳдат зарар дидан, ёки ҳаваи чашмои шумо намебинад, ёки шумо просто инами видеои мана надидестен ки бананг баномӯза хеле гӯен Фахриддин бародари тоҷик рост мегӯяд. Биё ами мардуми ваҳдат бедар бехона мондага, биё амида цименту цемблоку мисол ҳамун страпилаву курпаву курпачаву покривал матрас барем кӯмак кунем. Ман намегӯм ки шумо барен ами як ду курпача барену чорлинча кашкараву баъд телефона гирен анамихе сёмкаш кинен, анаму ягон занака қапену ами так тотор ҳама ҷоша сёмка кинен ки анами одамда мо ами ду линча кашка додему, чор линча цимент, 6 дига хиш додем. Анам хеле кара масхарабозӣ накунед. Просто ҳақи барен ҳамун одамо ки страдат кардаган видео накунен, ҳеҷ чида отчёт натиҳен, ёрдам киден да ҳамун мардуми ваҳдат. Ман ина қагап мегӯм. Шарт нест ки барену гуфтестам ку боя бурга ягон деди камбағала қапену хонаш мисол таги об мондага ҳавай дига ами тақоиҷон барои ғарибо чӣ мегӯй, гуфта ами дига ами телефона да ами дуруни данаш тела кинен. Просто унамо мардако, унамо занакое ки ҷабр дидан ва ё ирӯз пага хиникӣ мешава, ҷои хому надоранд, фаҳмидастен? Да таги инаи ҳаво монаганд. Ана ва ё да ҳозир агар ки шумо ҳам хе ки шерои нарану гарениен, дига миллатҳода ёрдам карда метавонед ку. Ман миллатчигӣ накардастам. Ман именно ҳамун одамое ки хитона да ҳамаи збор як кампира да дуну ягон чуқурӣ мепартоен, хитон мегӯян амҷа 3 сол шуд ховале ки дурӯғай видеотон збор мекунен, хона мехарен. Як занаки дигарам мегӯяд 6 гудакати шуш партофта, вай дан збор мекунен, як вақт мефаҳмед ки шушиш ё партофи набуда, шуш просто гуфта то блогеро збор накунанд, хона нахаранд, катима гам назад. Блогеро збор карданд, хонаш хардан, бо шушка зиндагӣ дорад. Як дига 5 гудакара кола таҷик видео кара буд. Дида буден. Ман гуфтам биё ман мегирам ба занӣ. Раш шу надорад, даи ғарибӣ. Гуфтан не ака, гуфтан чақа нашава, яки шуш мумкин пайдо шава. Чӣ фаҳмам? Шуш мумкин пайдо шава. Дар видео мегӯянд ки шуш партофта гирехта рафта нест, сарош додага, бо мегӯяд ки шуш пайдо мешава, хона гирам ба пайдо мешава. Ба ҳами блогерое ки коротон фақат зборае ку, пишти дари моргода қалаврӣ карда бештае ку, ки ҳамун тоҷик мурад, срочно видео кунем. Як чи аки ман намедонам барои чи ӯ тоҷика бо ному фамилияша намегӯянд, ай куҷо бидаи тоҷикистон боша, збор мекунену 2 миллион 1 миллион ҷамъ мекунен. Куҷо шуден? Чида мардуми ваҳдат ёрдам намекунанд? Чида? Баъд бародарое ки да комментария ҳақорат мекунен, номерои ватсапи ман +7 910 48 676 да ватсапи ман занг занен. баъд чӣ дили нияти ҳақорат кардан дорен, да ман ҳақорат кунен. Ман ба гӯшом фаҳмдам, хеле нависани шуморо ман вақт надорам. Ба гӯшом ман фаҳмам ку шумо чӣ ҳақорат мекунед. баъд да ҳақоратҳои шумо ман ҷавобое теҳем ки мумкин ба ҷавоб додани ман сол дига инаи вақт соҳиби ҷиян мешен, ё ки соҳиби хоҳар ё апа мешен. Ман рост гуфтестам.
вақте ки ман аққорат мекунӣ ба ватсапе ки занг зане ки мада номеротон бура ман донам айҷон чие катон аму баъд дига хе алоҳида галзам барои он бародарое ки бизнесменое ки хутона буроварде нишон доден як бори диган ки хутона я нишон тиен я шери мар бидантона да мардуми ваҳдат кӯмак кинен ман бину ман мегум гап неста хиди даст ман мебардорум ҷазакаллаҳу хайран мегум алои меҳрубон ҳаматон нигамон шад яхе блогеро ягон видео мекунад ки бай бораи аллоҳ лайкамоне лайка инаҷа граница мебара инаи номерои граница инаҷа тоҷикистон бор мебара инаҷа инаи бародармо карочи авиакаса дора боваринокай ягон каса фреб нагирад фақат ҳамин ки баъд гарибо шумо занг мезанед дар авиакаса 4000 қимат ай дига авиакасо нархи 4000 қимат леки гарантия гада гирен ҳамин авиакаса намегум ман мегум ки хитоби ман ба ҳамон одамое ки хутона нишон дода буден гарени гирифта буден як борга хутона як гарени гирен миёнотона банден як мардуми ваъда фақат ай барои аллоҳ ай барои қиёматон як дастгирӣ кинен обод ба сарбаланд бошед видеои ман 4-6 минут зиёд шид ман дар хизмати шумо агар ягон каса гапи ман сах расида бошад пешакӣ бахшиш просто дарди дил ма гуфтум дар шумо ки на самом деле бегонапарастия бас кинен